ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom DJ. Номи ман Шаҳром. имрӯз 9 январи соли 2021 1000 рубл 149 сомонӣ бу 30 дирам, $100 1130 сомонӣ. дар ин рӯзанавормон 17 та хонаҳои фурӯшӣ мешаванд аз шаҳри Душанбе, Хуҷанд, Бохтар ва ғайра. нархҳо аз 62 000 сомонӣ сар мешаванд. аз шаҳри Душанбе хона бо нархи ҳамагӣ 135 000 сомонӣ ҳаст. ду хонага бо евроремонт бо нархи 195 000 сомонӣ ҳам ҳаст. дӯстони азиз, аз шаҳри Хуҷанд бошад хонаи кредит, аз шаҳри Бохтар бошад ду та духонага дар маркази шаҳри Бохтар бо ремонти хуб ва нархи дастрас якташ мебошад. барои ҳамин ҳатман навора то охира тамошо кунед. вариантҳои хуб аз дигар шаҳрҳоям ҳаст. лайка монед ва дар каналмон подписатсия кунед, то ки ҳамхали наворҳо зиёдтар баромадан гиранд. навори бениҳоят хуб мебошад. дӯстони азиз, агар шумо ягон хонаи фурӯшӣ доштагӣ бошед, ба рақамҳои барои реклама танҳо дар WhatsApp сурат ва маълумоти пурраи оиди хонатон рӯй кунед. агар хона кофтеса бошед, дар комментария нависед чӣ хали хона шумо дар корай. бисёри бад гап намезанем, рафте. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ду хонага бо масоҳати 48 метри квадратӣ дар 14 шонаи бинои новостройка. хона ремонти нав дорад ва ҷойгир аст дар пушти управленияи ГАИ. бағда дӯстони азиз, соҳибаш баъди ремонт мефурӯшад, доми нав мебошад, дом техпаспорт дорад бо мебелу техникаш. без техникашам мефурӯшад на 10 000 арзонтар мешавад. дӯстони азиз, ду та лифт дорад, ҳар ду лифтош кор мекунад дар ин дом ва нархи хона бошад 300 000 сомонӣ. ҷойгир аст дар шаҳри Душанбе. марҳамат. дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ бо нархи 135 000 сомонӣ аз шаҳри Душанбе дар ин рӯзанавормон ҳаст. камтар пас ҳаваям нишон медиҳед. замини фурӯшӣ дар ноҳияи Ҳамадонӣ, пештара Московский, 6 сотиқ замин, фундаменти 3 дар хона, як калидор рехтагӣ гирдиш маҳкам мебошад. нархи хона 62 000 сомонӣ бо маслиҳатам дорад. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Нуробод, шаҳраки Дарбанд, маҳаллаи панҷум, 3 дар хона дорад. кухни баня дар дарунаш срочна фурӯхта мешавад бо нархи 135 000 сомонӣ. заминаш 8 сотиқ мебошад. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран. об свет ҳаст, дора, документ ба номам ҳаст, дар назди бозори марказ ҷойгир мебошад. марҳамат. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Хӯросон, деҳаи Хилоӣ, 3 дар хона, 12 сотиқ замин, заминаш калон мебошад. оғил, ошхона, баня ҳамаш қоидавӣ, ҳавлиш смент кардагия. дӯстони азиз, чойлови ангур дорад, агарод ҳамаш боғ кардагӣ, ҳамаш қоидавияй. даруни ҳавлида об ҳамавақта ҳаст. нархаш 230 000 сомонӣ. боз савдоам мешавад. дӯстони азиз, рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран. рақамҳои 019 32 13 37 WhatsApp доранд. аз номи канали Dom DJ гап занед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе бо нархи ҳамагӣ 135 000 сомонӣ. як хонага бо масоҳати 30 метри квадратӣ дар 4 шонаи бинои новостройка. ҷойгир аст дар поёни Саховат, яъне автоцентрда. об свет канализатсияи шаҳрӣ, хона коробка мебошад, яъне беремонт, назди роҳи калонда ҷойгир аст. нархаш 135 000 сомонӣ. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран. WhatsApp доранд. аз номи каналмон гап занед. дӯстони азиз, аз шаҳри Душанбе боз як хонаи дигар ҳаст ки нархаш 195 000 сомонӣ мебошад. ду хонага, ремонтиш қатӣ дар новостройка. камтар пас ҳаваям нишон медиҳам, то охира тамошо кунед. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Темурмалик, деҳаи Кангурт, назди бозори Ҷамшедда ҷойгир аст. ду ошхонага мебошад. дӯстони азиз, 10 сотиқ замин дорад ва 4 дар хона. баня, ҳоҷатхона, кухни дарунашда, трансформатори шахсӣ дорад. ремонтшам бениҳоят ремонти хуб мебошад. начи хеле ки мебинед дар рӯи сурат.
нархи хона бошад 565 000 сомонӣ ё ин ки $50,000 рубл дар рӯи экранай. марҳамат дӯстони азиз, рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран. маълумоти бештар метавонед занг зада пурсед. WhatsApp дорад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри ҳисор дар уртабус тарафи шарора 6 сотиқ замин, 3 дар хона, калидор, подвал, шкатур кардагӣ, дар треза часпондагӣ свет дорад. нархаш 150 000 сомонӣ мебошад. боз савдо мешавад дӯстони азиз. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран. марҳамат. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри душанбе, ноҳияи Сино, деҳаи Ҷӯйбоддом. хона иборат аз 5 сотиқ замин, 7 дар хона, 2 ҳаммом, 1 дегдонхона бо 2 танӯри нонпазӣ мебошад. хона майдончаи варзишӣ дорад. дарахтони мевадиҳанда ҳамаш қоидавӣ. масъалаи об ва барқ мушкилӣ нест. хона ба тамоми чизу чорааш фурӯхта мешавад. кат, дегдон, дегу таҳдагӣ бо ҳамаи чизу чорааш ҳамаш меистанд. нархи хона $43,000 ё ин ки 485 000 сомонӣ рубл дар рӯи экран. харидори аниқда арзон ҳам мекунем, мегӯяд соҳибаш. хона дар точкаи хуб қарор дорад, дар назди канечкаи маршруткаҳои 55 ва 48. баромад ба ҳама ҷойи шаҳр қулай ҳаст. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран. рақамҳои 7930 WhatsApp доранд. дӯстони азиз, деҳаи Ҷӯйбоддом кадоме надонад, баъди управленияи гаӣ ва бозори Балх мебошад. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ, ҷамоати Чоргултепа, деҳаи Навбунёд, тарафи заправкаи Фирӯзда ҷойгир аст. хонаи ҳоҷӣ Ҳамза меган. 7 сотиқ замин мебошад. 4 дар хона дорад. дар даруни хона кухнӣ ҳаст, туалет, баня, подвал дорад. ба наздикии ремонт кардагиай ҳамаш замонавӣ кондитсионер дорад. алоҳида дар ҳамун замин боз 2 хона ҳаст. барак, евроремонт кардагӣ, баня, кухнӣ, туалет якҷо ҳаст. боз алоҳида нонпасхона, ҳезумхона, оғил, каҳдон дорад. обаш доимӣ, бассейни 10 тоннага дорад. боз вишка часпондагиай, бочкаи 2 тоннага, об ҳаст, запасной. хона бо хишти лоӣ сохта шудааст. нархаш 450 000 сомонӣ. боз арзон ҳам мешавад. документош 100% аст. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Данғара, деҳаи Етаркӣ. 2 дар хонаҳай, калидор, баня, якхонаш утеплиткадагиай, хати калидорош, хона барои зиндагӣ тайёр, санги заборош, чиндагиай. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран. дӯстони азиз, марҳамат. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ҳамун ду хонага 195 000 сомонаи гуфтагимон. дӯстони азиз, марҳамат. ду хонага бо масоҳати 42 метри квадратӣ дар 16-ум ошонаи бинои новостройка. хона ремонт дорад ва мутаассифона дом тайёр нест. ҷойгир аст дар Зарнисор. худи дом 21 ошонага мебошад. дар 11-ум блокаш ҷойгир аст. шароити зиндагикунӣ ҳаст, мегӯяд соҳибаш. об, свет, канализатсия ҳаст, лекин мутаассифона дом лифт надорад. магарам то 16 этажа пиёда буроен, шояд ба наздикӣ часпонанд, мегӯяд соҳибаш. дар даруни хона офтоб мезана, рӯ ба рӯш дом нест. бо мебелош фурӯхта мешавад. кухни гарнитур, спальни гарнитур, дарош ҳамаш хайтек мебошанд. хулас ҳамаш якҷоя фурӯхта мешавад. илтимос пешакӣ фикр карда баъд занг занед, мегӯяд соҳибаш. мошин бошадам қабул мекунем. нархи хона 195 000 сомонӣ. арзон ҳам мешавад, алишам мешавад. марҳамат дӯстони азиз, хона ремонти хуб дорад. ҷошам ҷои уқабат нест. рӯ барои посольства Америка. фақат ҳамин қам буди ки дом тайёр нест. дӯстони азиз, техпаспортам надорад, шартнома фақат. барои ҳамаи пешакӣ як хушак як фикр кунен, баъд хулосатона бирорен. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, пештар Курхонтепа. ду хонага бо масоҳати 42 метри квадратӣ
дар дуюмо шонаи бинои советӣ. Хона ремонт дорад ва ҷойгир аст дар маркази шаҳри Бухтар. нархаш 195 000 сомонӣ арзон ҳам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бухтар ду хонага бо масоҳати 42 метри квадратӣ дар чорумо шонаи бинои новостройка. Хона ремонт дорад ва ҷойгир аст боз дар маркази шаҳри Бухтар пушти кафеи Марворид, кӯчаи Бурбат 4. худи дом 6 этажа мебошад новостройка. нархаш бошад 242 000 сомонӣ арзон ҳам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе як хонага бо масоҳати 25 метри квадратӣ дар якумо шонаи бинои советӣ. худи дом открытый лестница мебошад. дӯстони азиз, хона ремонт дорад ва ҷойгир аст дар 65 микрорайон наздикии булочный завод. дар назди хона садик, мактаб, поликлиника, бозорҳо ва торгови центри сиёма ҳаст. нархи хона бошад 230 000 сомонӣ. нархаш хай дӯстони азиз бениҳоят баланд мебошад. сари ҳар як квадрат қариб $1000 меброяд. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд ду хонага бо масоҳати 38 метри квадратӣ дар панҷумо шонаи бинои советӣ. хона ремонт дорад ва ҷойгир аст дар 12 микрорайон доми 17. як хонагара ду хонага кардагианд. ҳама трезорш пластикове мебошанд. кришаш 100%. дом дар назди роҳи калон ҷойгир аст. ай роҳ то хона тақрибан 5 метр мебошад. ориентир магазини Хуршед плюс супермаркети Амид, инфексиони больница, клиникаи Яъсу, масҷиди Такво, мактаби 19, мактаби 23, детский сад ҳамаш дар наздикиш мебошанд. нархи хона 185 000 сомонӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд. ин хонара дӯстони азиз кредит ҳам метиҳанд. барои ҳамин бо диққат гӯш кунед. ду хонага бо масоҳати 55 метри квадратӣ дар шашумо шонаи бинои новостройка. хона бе ремонт мебошад. коробка ва ҷойгир аст дар 19 микрорайон. соҳибаш мегӯяд ки элитни домай новостройка рӯ па рӯи гимназияи 24 ва ресторани истироҳат. ҷои хуб. дом соҳиби лифт мешавад. айни ҳол сохтмонаш дар 7-ум ошчона қарор дорад. дом худаш 9 этажа мешавад. ва шумо хонара метавонед ҳамчун кредит гирен. 50% сумша ҳозир меспоред, 50% боқимондаша қисман ҳар моҳа меспоред бе фоиз. марҳамат дӯстони азиз, беҳуда занг назанед то мегӯяд соҳибаш харидори аниқ ба ёрдам мекунем. рақамош дар рӯи экран. барои маълумоти бештар занг занед. нархи хона 255 000 сомонӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе ду хонага бо масоҳати 83 метри квадратӣ шумояро метавонем ба зурбат 3 хонага табдил тиҳен дар 13-мо шонаи бинои новостройка. хона бе ремонт мебошад. коробка ва ҷойгир аст дар диагностика. тақрибан аз диагностика 200 метр фосила дорад. дом дар паҳлӯи маркази ташхисии Диамет қарор аст. худи дом 18 ошчонага мешавад. айни ҳол сохтмон дар 5-ум ошчона қарор аст. аз тарафи фирма бо штукатур, монтаж, сантехникӣ, дару трезаи главни таъмин карда мешавад. то муддати 1.5 сол дом супорида мешавад. рӯзона тамосгиред мегӯяд соҳибаш. нархи хона 300 000 сомонӣ арзон ҳам мешавад. дӯстони азиз, диагностикара кадоме надонад, ҳамин мобайни Султони Кабир ва 46 микрорайонда ҷойгир аст. мобайни ҳамин дута ҷода диагностика ҳаст. марҳамат. ва ин буд охирон хонаи фурӯшӣ дар ин рӯзанавормон. раҳмати калон дӯстони азиз ки моро то охира тамошо кардем. то боздид барори кор шумода. худо нигаҳбонтон бошад.